алейкум, бародарон. Чанд вақт шид ки мо худ шумо на сёёмка кардем, партохтем, на гап задем. имрӯз гуфтем ки як суҳбати дӯстона кунем. ана бораи ҳамин тасдиқ гуфтем ки шав як мо худмон шавкорем, яки шав гуфтем ки як сёёмка камхел карда партем, ба як суҳбати хушрӯя кам кунем. ана як мода ҳозир ана барфам хушрӯ боридаге, хеле борида, як пасти 40-50 сантиметр ҳаст сайда, бисёртар мумкин бошад, камтар бошад, хеле хушрӯ борида. ана хеле баъд гуфтем ки дар бораи ҳамин як чизам бисёр ҳаррӯзоту дестам бародаро ки ҳамин блогерое ки меҳнат мекунанд, бечоро чандин солҳо меҳнат мекашанд, заҳмат мекашанд, ҷамъ мекунанд чизошуна, подписчик. бо касоне ҳастанд ки жалобрӯӣ мекунанд, ай ҳамин нафаҳмидем чишон мерасад, чи ягон зарра фоида медида бошанд, намедида бошанд, чӣ дар кор бошад. ҳамин барои ҳамин гуфтем ки хаке мебинем ки ҳама бачаҳои мебинем ки ҳамое ки мекунашанд бачаҳои хуб, бачаҳои тоҷик бачаҳои худмонанд. илтимос мекунем ай ҳаматон биёем баҳс кунем ҳамин коротона, илтимос. хаке намедонем, мада мисол ягон каса намешиносем, яке тамошо мекунем, ҳам хел ягон зарраи фикр мекунем ки фоида ба ҳеҷ кадим мо надорад. бас кунем бародаро, илтимос, ай ҳамат хоҳиш мекунем, бас кунем, бо суҳбатҳои боқӣ дар амони худо бошед. он бечора як чиз дидам, қариб 100 чандта, яки 83 та подписчик дошт. номшам рости гап намедонам, парвизиш ку чиш ку, номшам намедонам рости гап. бо имрӯз якта чӣ гашта тамошо кардам, нав 4000 дорам, нафаҳмидам. як бор бечора меҳнат мекунанд, ҳамин жалобрӯӣ кардан чӣ фоида мегиранд, чӣ фоида, ман нафаҳмидам. илтимос, ай ҳамату хоҳиш мекунем, илтимос. хай ягон миллати дигар боша, хай майлиш, ине ки мераванд бечораҳо инқадр меҳнат мекунанд, инқадр ҷону сиёҳ мекунанд, ин шӯхӣ нест ара ҷамъ кардан бародаро. ман нафаҳмидам ака, ай ҳамату хоҳиш мекунем. ин хоҳиши бародарона, ман ба ҳеҷ кадамат кор надорам, не ки хоҳиши бародарона ки илтимос ки накунед амира. тамом, дигар ман мисол ки ба ягон мисол на гап задам, на ягон хусумат дорам, на ягон чиз надорам. просто бародарона ай ҳамат илтимос мекунем ки бас кунем корото, ҳамин интизорро накунед, илтимос. акира блогерок намекунанд ки ҳастанд бисёр бачаҳои на ёшанд, хаякин мумкин ки намефаҳманд, мумкин бисёри баъд мефаҳманд, мо намефаҳмем ё ки дигарон намефаҳманд. илтимос мекунем ай ҳам бачаҳои ёш, илтимос бас кунед, накунед, дафт кунед ҳамин чизотона. хаке мисол ятша мебинед подписатсия мекунад, бо хай агар ту хоҳиши ҳамира карданӣ дошта бошӣ бикун, ине ки накарданӣ набошӣ, чӣ дар ко як бор меша, як бор бо админи чӣ мекунӣ, яри мардакӣ намешавад. бикунӣ накунӣ, ҳар кас худованд ризқи рӯзии худшай, ин ҳеҷ фоидаам намебинам. ягон чизам не ки
накунед дафт кунед. Ҳамат хоҳиш мекунам. Дигар гапе ки надорам бародаро. Суҳбат ба ҳамат барои суҳбатҳои кардагимон ташаккур. Агар хоҳиши подписатсия кардан бошед, каче подписатсия кунед. Лайк мондан бошед, лайк монед. Дизлайк мондан бошед, дизлайк монед. чизе мефаратон илтимос ҳамат хоҳиш мекунам, не ки бас кунед.